Бихар. Марде ки бечора маҷбур меша мерасираш я инам хали 07 мехара, инам хали 07. Мега серано ту ҳай кида наметони то ёд гирифтан та ҳамир ёд бигӣ. Мегири дури ҳавлид мемона хай занак ини якум ини ду. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Я пайғом айноми дута Алишер, якта Ёвон, якта Яқарған барои ғарибо. Ғарибо. Мардак раис кор мекуна, раис кор мекуна, занаш маҷбур мекуна ки мада мошин хар. Мошин бихар. Марде ки бечора маҷбур меша мерасираш я инам хали 07 мехара, инам хали 07. Мега серано ту ҳай кида наметони то ёд гирифтан та ҳамир ёд бигӣ. Мегири дури ҳавлид мемона хай занак ини якум, ини дуюм, ини сеюм шавхо меран. Пага саат шафёри раис меи раиса бигирум кор добара мега. Саҳар раиси шафёрш меоя бехи паде звонок мезана. Раис мефурои бе настроение. Шафёр мепурса ай раис, эй раис ҷон чӣ гапай? Э мега юрунда, эй ҳама юрунда, ин ҳами занак дидин я мошин хиридем. Хай ҳаме ҳавлиди нишон дидем якум, дуюм, сеюм. Я ҳисси шав мехазам анам хел. Чули маро ду дастиха бида якум, дуюм, сеюм, чорум то саҳар хон нарафтам. Шафёр чӣ мега? Гуфта раиси юрунда як ҷурӣ ман дини зинаш мошин харидай. Ҳамун ту папути заправка даромадян. Ай шланг гирифтай мошин я 20 литр бензин рехтай. Саҳар вай ҷуру чӣ мега? Модири иргон мо зряй ду мошин харидем. Шав хестай кери маро гирифтай дар кунум сихидай мега ака 20 литр намерезӣ. Бародарои ғариби ма бо як қисса ба хотири шумо бародарои ғариб. Қисса дар бораи зиндагӣ сар меша. Мардак ай кор мебиёя, хонада занак қити любовникаш одӣ кеса успед намекунанд. Занак любовника мегирад, дури шифонер да маха мегирад, ду хоякаш ай ҳамун ҷиғи дар сани беру кушолак места. Мардак медури ҳамха баша аз кухни мега занак тез ки тез ки ягон чи боша бихӯрем, ягон чи ҳаста бихӯрем, футбол сар мешава. Мега пельмен кардам, пельмен кардам мардак ҷон. Занак тарелка да пельмено мекаши, мардак медав, ҳамун тарелка пельмен дастида, дай дар даромда чапагардон меша, пельменоро мегире дар тарелка мебардора. Якчанд лаҳза мегузара, занак ҳамун кухни чикор карда ки мардак ҳамун худаш ба худаш механда. Занаки бечора медава мега э мардак ҷон, э мардак ҷон, чӣ да худат ба худ хандеси? Э мега занаки аҷоиботи корро би. Ҳама тарелкада пельменоро гирифтам, омадам, даҳаи дара даромдам, пешпой хӯрдум. Пельмено чапагардон шид. Ҳамаша чиндам дар тарелка андохтум. Ин ҳами ду пельмен дар дари шифонер часпидай, ман вилка қити бигирам мега, бигирам мега вилка қити авус бур мега, иди нахӯшава иҷа. Иди нахӯшава иҷа.